салом алейкум дӯстони азиз, созаи нағзаин саломатӣ хубай духтарако нигоҳ кунен. Ҳумайро омада, пеши ҳумайро омадагем нигоҳ кунен. Ҳамха куртои фасон доштаай, платьёи беҳад хушрӯ. Медонен 250 сомона ҳозир акция рафтестай. Барои шумо подписчикои азиз 170 сомона. Размеро ҳастай? Размеро ҳаст духтаро. Ҳамха материалш фасонай саб букакай. Паплинаки оригинал. Инам хеле платья бисёриё мепурсидан. Пашифои Дубай духтаро стили духча бинен. Дубайский стил беҳад хушрӯ. Ҳамаги 170 сомон. Размеро ҳамаш ҳаст. Марамат каседа дар корай. Ма рақамои хоҳарака мемонум дар рӯи экран. Нависен дараба как доставкатон мекунан. Ёки биёин аз наздик пушен бинен занои азиз. Баъд харидорӣ кунен. Леки боварӣ дорум махқултон меша хушрӯи бадай бепушчам нишонтон битим. Ия цвет дора? Ира бинен чӣ фасонае. Ҳозир хитон медонен ку трендай ҳами тигр. Ина марҳамат беҳад бо модели фасонуш дар ҷои ҳумайро будай духтаро нависенша доставкатон куна. Ҳами қадвойкаи хушрӯ доштаи ҳумайро духтароира бинен. Брукушкатиай диден рубашкаи дарози хушрӯ. Паплинакаш оригинал рангша бинен чихе яркии фасонай. Галоша дидена чихе хушрӯчан. Мана марҳамат каседа дар курай. Размеро ҳамаш ҳаст. Паплини сабукаки хушрӯ. Инаи цвечам ҳастай духтарои цвечам аҷоибот фасон. Марҳамат кадом размере дар курай бинависенша. Нархи шок. Двойкаи фасона диден 120 сомон ҳамаги духтаро бовар мекунен. Ина каседа дар корай. Биёен аз наздик тамошо кунен. Ира бинен чихе хушрӯ материалаш лёнаи чум ира бинен. Аҷоибот танада роҳатай бовар кунен духтаро. Ина брукша бинен чихе кушотаки хушрӯ духтагай. Ина каседа дар корай тамошо бино интихоб кунен дараба как доставкатон мекунан ёки биёен аз наздик хитон бинен пушен духтаро. Мана пушаймон намешавен ози сиёҳшам нишонтон битим. Нархшон боша 120 сомон ҳамаги. Нархи беҳтарин. Материалаш оригинал. Ина лёни фасон шушта мепушен ҳичи намешава. Гили ипек духтарако киртаи духтагӣ тайёр нигоҳ кунен. Ҳамқа хушрӯай аз наздик як бора гира биненда. Медонен чанд сомонай? Ҳамаги 170 сомон. Ина марҳамат шушта мепушен духтаро. Сифатшда гап нест. Ина оригиналош киса доран. Марҳамат ина каседа дар корай. Размеро ҳамаш ҳастай духтарако. Беҳад модели фасонай. Ази ипекш битку духтаро. Ина ҳози паплинаш буромадагай. Паплинаш простой нестай. Ғавси хушрӯай оригинало. Чихеле гуфтум ина сангчоошам ҳаваяй сангои Сваровски оригинали шишагӣ. Мана ҳамаги 170 сомон. Инам хекиртаи хушрӯ харидани бошен духтаро. ҳатман ҳумайрода нависен доставкатон мекуна. Ёки биёен аз наздик пушен бинен баъд харидорӣ кунен. Чӣ тавре гуфтум ҳамаи размеро ҳастай духтаро. Ба осонӣ размеротона меёбен. Остинакша бинен резинкаяй удобнии фасон. Гулакушам гулои беҳад хушрӯча. Пашифи туркӣ духтарако инами турецкишамаш мода нишон додагим 1200 буд 1300 сомон буд. Ина нигоҳ кунен ҳози белмандош омадагай бовар кунен. Паплинаки ғавси хушрӯш ҳамаи цветош ҳастай ҳумайро да нависен расмоша мепартоятона духтаро. Акция рафтестай 350 сомонӣ мефурӯхтан. ҳози 220 сомон кардаган оригиналошай. Материалаш ғавси хушрӯ белмандои туркияй материалаш. Марҳамат сангошам ози аз наздик нишонтон битим. Ина сангошона диден духтаро. Мустаҳками шишагӣ. Марҳамат духтаро размеро ҳамаш ҳастай то 60 пуша дуруст мегира размеро. Баъд расветкошам расветкои хушрӯ дора. Нависен духтарако расмоша партоя бинен ёки нависенша биёен аз наздик пушен духтаро. Нархаш ҳамаги акция кати 220 сомон шидагай. Ина каседа дар корай муроҷиат кунен. Анамехе киртои фасони румолдортон ёфтагим духтаро. Беҳад хушрӯ удобнияй. Духчам аҷоиботай. Румолош секунҷа дидена чихе ваяй фасонакай. Пеши ҳумайро омадаге марҳамат дута расветкаи фасон дора. Оригинал. Ина каседа дар корай. Акция рафтестай 180 сомона 130 сомон шида. Мана духча бинен. Ҳам сиёҳош ҳастай. Ҳам ина сабзи талха баргиш ҳастай. Пешакша бинен чихе духтагай. Чихе фасон.
мана марамат каседа дар корай инам хе белмандои оригинали турки шушта мепушен ин материал ҳичи намеша духтаро марамат барои туҳфа мегирен туҳфа даям беҳтарин туҳфа мешава барои хитон мегирен духтаро марамат муроҷиат кунен дар ва как доставкатон бикунан остинакша бинен духтаро чихи хушрӯвай мана марамат ҳамагӣ 130 сомон штагай аз акция қафо намонен ки тамом нашава духтаро духтарако як бораги киртара фасониша бинен охи ҳам қохушруча нигоҳ кунен ҳамаи размерош ҳастай паплинаки оригиналай роҳатай шушта мепушен нархаш ҳамагӣ 150 сомон ина ҳумайро шумода анамихе киртои фасон овардай 150 сомон каседа дар корай ҳами хоҳарак да бинависен дар ва как доставкатон мекуна ё ки биёен аз наздик бинен да духтаро чихи хушрӯай мана 150 сомон аинаи зарчам ҳастай духтаро нигоҳ кунен и цветчам чихи хушрӯчай мана марамат кадом расветкаш дар корайтона нависен кадом размериш дар корай нависен доставкатон мекунан ё ки биёен аз наздик пӯшида бинен занҳои азиз мана дидена фасонира 150 сомонак духтаро итальянкаи фасони хушрӯ омадай духтаро пӯсти мор мана питони аҷоибот фасон малина цветай духтаро духчам аҷоиб хушрӯчай ина марамат каседа дар корай медонен дар ҳумайро омадагиай ҳумайро шобда медонен нархошона ҳамагӣ 170 сомон кардагиан инаи зарчам ҳастай оригинал итальянкаи фасон марҳамат аз наздик материалша ма шумода нишон дидем бисёриё дохилша нишон меган ина духтаро дохилша материала диден чихи хушрӯвай хулоса сангакошон оригинал марҳамат нархшон бошад 170 сомон размеро ҳамаш ҳастай киртагир бошен ҳатман як борак пеши ҳумайро биёен духтаро ё ки як борак нависенша расмои ами киртоша партоя биненда чихи хушрӯвай киртош баъд арзонай бора худаш мебиёрад нархош нархои дастрасай ҳамагӣ 170 сомон киртаи итальянкаи фасони 250 сомона як итальянкатон ёфтам духтаро ира бинен модели новинка гли ипек материалаш тоза итальянкай бовар мекунем қохушрӯвай акция шидагиай ина пеши ҳумайро омадагем акция эълон кардиан нами итальянкаи оригинала медонен чанд сум кардан духтаро ҳамагӣ 200 сомон 250-280 сомон мефурӯхтан ҳозир 200 сомон шидагиай духтаро роҳатай бовар кунед як бора инами намуд итальянкара бигиренда ҳам хушрӯвай ёзи тенсил буромадагиай ку ин материалш ранги ҳаваяй ки 400 сума материал айвай лекин инами модела як бор заказ кунен пӯшен бинен раҳмат меген беҳад хушрӯвай материалаш ҳозир ай пачкак шудан камакак ҷинҷтаракай ана баъд нигоҳ кунен и цветчам ҳастай канада фасони бадай духтаро ягон ҷо пӯшидан дам варианти хушрӯвай ҳаррӯза дам варианти беҳад фасон 200 сомон размеро то 60 размер дора марҳамат размерои калон дар корайтона майда дар корай духтаро бинависен дар ва как доставкатон мекунам большимерка размерои батал мекован ку бисёриё ина размерои калонам дора ҳамқа хушрӯ мана марҳамат хоҳен ҳумайро да нависен доставкатон куна хоҳен биёен пӯшен бинен баъд харидорӣ кунен занҳои азиз марҳамат барои маълумоти бештар бо муроҷиат кунед хичонда хоҳишмандое ки паплинои сабукаки двойка присида буден марҳамат пад брендш омадаем хушрӯ нигоҳ кунен медонен чанд сомон ҳамагӣ 50 сомон брукушкатяй ина ҳам диёруш ҳастай ҳам фендиш дига глошам ҳаст духтаро ҳумайро да нависен расмоша мепартоя тамошо карда интихоб кунен ҳамагӣ 50 сомон шушта мепушен сабукаки хушрӯвай нигоҳ кунен фендишам бинен чихи хушрӯвай паплинакаш ҳамино ку духтаро чанд намуд паплин да омадагия ина паплини хушрӯвак доштай ина и намудаш нигоҳ кунен да духтаро ишаишда фасон то 60 размер ҳастай каседа дар корай двойкаи хушрӯ бо нархи арзон ҳатман ҳумайро да муроҷиат кунен хоҳен биёен пӯшен бинен бахарен хоҳен дархост кунен рақамош аст дар рӯи экран дар ва как шумода доставка мекунад духтарако нигоҳ кунен иқаи бруко хушрӯван сабукакан бовар мекунен шушта мепушен материалашда гап нест беҳад фасонакан нархи шок медонен чанд сумай ҳамагӣ 35 сомон размеро ҳамаш ҳастай гуло ҳамқа бисёран ки нависен расмоша партоян нигоҳ кунен чихи хушрӯ духтагиай кушотаки фасон ранги юбка брук места аҷоибот моделаш ҳамагӣ 35 сомон духтаро ма рақамои ҳумайрора дар рӯи экран мемонам касе
که اومدن نمیتونه بنویسین دستافکتون میکنن. لیکن اگر اومدنی باشین دخترک و مرمد نویسین شما میفهمونن تو بیاین پوشین بینین ایجاده نه تنها بروک بلکه کرتای ارزان داره. دوای کوش ای 50 سومون سر میشه و همیرو را دختر باور میکنین کرتای فسونی 250 سومونه 170 سومون شتگی 150 سومون 120 سومون خلاص باروش بهت ارزانه باری خچای دخترای نه کسی در کار باشه بنویسین در و کک دستافکتون کنن یا که بیاین از نزدیک پوشین باروش بینین خریداری کنین.